ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар назди автовокзал ҷойгир мебошад. Кӯчаи Асадулло Ғуломов. Аз ин тараф Маяковский ва боғи Мироненко, аз ин тараф болотар автовокзал, дар ин ҷо роҳи оҳану мости автовокзал. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо роҳи мошингард аст. Дар ин ҷо бохшои кӯдакона, боз роҳи мошингард ва худи бинои истиқоматӣ. Аз 4 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 3 хонага мебошад бо масоҳати 54,4 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон. Боз балкони 7 метра дорад ки бо ҳисоби балкон масоҳаташ 60 метри квадратӣ мешавад. Дар 3 ошёнаи бинои советӣ худи бино аз 4 ошёна иборат аст. Хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст ва ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунем. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. Прихожа, роҳрав аст. Ин ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона бо балкон, якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва сеюм ҳуҷра. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо дуюм ҳуҷра, ин бошад ошхона дӯстони азиз. Ва дар дохили ошхона боз балкон аст. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. Кӯчаи Асадулло Ғуломов дар назди роҳи Калон ҷойгир аст. Ҳам аз ин тараф роҳи мошингард аст, ҳам аз бари биноам роҳи мошингард аст. Мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Боғи Мироненко, кӯчаи Маяковский, автовокзал, Профсоюз ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8281 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. то боздид, барори кор, худо нигарбон.